барои чӣ паёмбари Аллоҳ гуфт: ишқ ин ризқ аст аз ҷониби Аллоҳ. зеро шахсе ки шуморо дар ҳақиқат дӯст медорад, ӯ пуштбон ва дастгири шумо мешавад. шахсе ки шуморо дар ҳақиқат дӯст медорад, ҳам дар вақти ғамгинӣ, ҳам хурсандӣ бо ту меистад. шахсе ки туро аз ростӣ дӯст медорад, туро намеранҷонад ва дард намедиҳад, асабоният намекунад. агар ту ин гуна ишқро дар қалбат ҳис кунӣ, бидон ки ин бузургтарин тӯҳфа аст аз ҷониби Аллоҳ ба ту. барои чӣ паёмбари Аллоҳ гуфт: ишқ ин ризқ аст аз ҷониби Аллоҳ. зеро шахсе ки шуморо дар ҳақиқат дӯст медорад, ӯ пуштбон ва дастгири шумо мешавад. шахсе ки шуморо дар ҳақиқат дӯст медорад, ҳам дар вақти ғамгинӣ, ҳам хурсандӣ бо ту меистад. шахсе ки туро аз ростӣ дӯст медорад, туро намеранҷонад ва дард намедиҳад, асабоният намекунад. агар ту ин гуна ишқро дар қалбат ҳис кунӣ, бидон ки